ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Гуфтем хушхабар дорем, якум хушхабарро аз худмон сар мекунем. Яъне ки хушбахтона мо офиси худмона кушодем. Аллакай мо дар ҷои кори худмон видеоро сабт карда истодаем ва аз ҳамаи шумо миннатдорам ки то ин вақт бо мо будед ва моро дастгирӣ кардед. Бениҳоят ташаккури зиёд мегӯям. Худованд барортон та. Бале дӯстони азиз, ин ҳамааш бо дастгириҳои шумо шуд. Яъне ки шумо моро дастгирӣ кардед. Дастгирии шумо чӣ буд? Просмотр. Яъне ки шумо моро тамошо кардеду лайкгузорӣ кардед ва боз ҳам иншоалло хубтар мешавад. Пешравиҳоро хуб мекунем. Яъне ки офиси мо барои боз ҳам кори худро хубтар ва бо сифати аъло, яъне ки Full HD ва дигар барномаҳои худро пешкаши шумо мегардонем. албатта ки дӯстон, ҳар як заҳмате ки мо мекашем, ҳар як видеое ки мо мекунем безаҳмат нестай ва як лайки худро дареғ надоред. Лайкгузорӣ кунед дар ҳамин видео ва дар канали мо меҳмон бошед, дар канали мо подписатсия кунед ва албатта ки хушхабарҳои беҳтаринҳоро чихел ки ба ҳамагон маълум аст, мо якумин шуда пешкаши худ мегардонем ва аллакай мо офиси худро гирифтем. Бо шогирдони худ боз ҳам наворҳои хуб ва тезтарак хабарҳои хушхабарро пешкаши шумо мегардонем. Ҳамаи шумо сарҳадҳоро интизоред ки сарҳадҳо кай кушода мешавад ва мо аллакай мешинем, хабарҳоро интизор мешем ва якумин шуда пешкаши шумо мегардонем. Барои ҳамин видео бисёр паҳн шудан, якум дар видео лайк ва видеоро дар ҳама ҷо поделитсия кунед. Як хушхабар дорем, ҳозир пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, якум хушхабари мо ҳамин аст ки дар тамоми рӯи олам як вабо ҳамаро ларзон кард, яъне такон дод ва хушбахтона ҳозир ман ҳамаша пурратар мефаҳмонам аз кадом рӯз ва чӣ қадар аст ки дар ватани азизи мо ин беморӣ, яъне ин вабо нест ва мо ҳамаашро пурратар барои шумо мефаҳмонем. бо диққат гӯш кунед ва лайка фаромӯш накунед. имрӯз зимни нишасти матбуоти вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода бори дигар тасдиқ намуд ки дар воқеъ аз 30 декабри соли 2020 инҷониб дар Тоҷикистон ягон ҳолати бемории COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст. Албатта ки ин як хушхабар аст ва як пешравии давлату миллати мо аст ва барои ҳамин бо диққат гӯш кунед ва албатта ки ин онро нишон намедиҳад ки мо беаҳамиятӣ кунем. Боз ҳам хубтар, ҷиддитар табинан дар кор ки мо ғолиб бароем. мо метавонем дар асоси ташхисҳои лаборатории ин суханҳо тасдиқ кунем дар давраи авҷи бемории ҳамарӯза беш аз 200 нафар аз ташхис мегузаштанд ва дар бештари он ташхисҳо нишонаҳои беморӣ мавҷуд буданд. имрӯзҳо дар тамоми муроҷиатҳое ки ба утоқҳои рентгенӣ ташхисӣ мешаванд, ягон ҳолати тасдиқи беморӣ мавҷуд нест, гуфт Ҷамолиддин Абдуллозода. ба зикри мавсуф бештари гирифторони COVID-19 дар вилояти Суғ ба қайд гирифта шуда, шумораи онҳо 4300 нафарро ташкил медиҳанд. ин шумора дар шаҳри Душанбе 4100, вилояти Хартон 1998, вилояти Муҳтори Кӯҳистони Бадахшон 1196 ва ноҳияҳои тобеи марказ 1500 нафарро дар бар мегирад. яъне ки дӯстони азиз, ҳозир ман ҳамаша пурратар мефаҳмонам. яъне ки дӯстон, аз 30 декабр то инҷониб, яъне ки имрӯз таърихи 13/02/2021 ба қайд гирифтагӣ нестанд ҳамин ваборо ва албатта ки ин ҳар яки ин барои мо як хушхабар, як пешрафти ватани мо аст ки дигар давлатҳое ки ҳастанд мисол бақувватанд, лек дар он ҷо чи аст то ҳол вирус давом дорад. барои ҳам беаҳамиятӣ намекунем дӯстони азиз, ҳаракат мекунем ва якдигарро мефаҳмонем. аллакай ҳамаи шумо медонед ки намозҳои ҷумъа ва масҷидҳо кушода шудааст ва ман аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки дар намозҳои ҷумъа, ман ҳаққи сухан гуфтан надорам, аммо барои ҳар яки мо шумо ки мисол масҷидҳо мерем, мисол намоз мехонем, аз пушти як нафаре ки мисол мо бениқоб мерем ё ин ки бе ҳамин маводҳое ки мисол дар кор аст, ба ҳамин хотир дӯстон шукр мекунем ки дар ватани мо ин беморӣ нест ва як мисоли оддӣ меёрам дӯстон ки вақте ки дар ватани мо вирус нест, мо хушхабарҳои хубро интизор мешавем. барои чӣ? барои границаҳо. албатта ки якумин шуда мо ҳаракат мекунем бо шогирдони худ ки дар офиси худмонем, ҳаракат мекунем ки якумин шуда хушхабарро пешкаши шумо гардонем.
برای همین دوستان از همه شما احترام با احترام خواهش می‌شود که به اهمیتی نکنیم و باز هم بقوت‌تر شیم و باز هم قوی‌تر باشیم. وطن خود رو دوست داریم. ویدیو رو همه شبکه‌های اجتماعی در پهن میکنیم، لایک میگذاریم، پرپسات هم میکنیم و خودتون رو احتیاط کنیم. خواستم خبر رو برای شما رسونم تا ویدیو آینده خداوند نگهبانتون باشد. در حق ما دعا کنید در آفیسی نومون و خداوند برکتمون بیاره. رحمت کنید. کانال ما در سامانه یوتیوب هم نوا ابونه شو و از ویدیوهای نو با خبر باش.